Салом бинандагони Хабар-ТГ. хуш омадед ба канали Хабар-ТГ. ман умедворам ки шумо ҳаматон тансиҳату хонобод ҳастед ва касалӣ нашавед ва худро эҳтиёт кунед, дар гӯҷое ки набошед, аз хона берун набароред. ин касалиҳо ҳолиам ҳаст дар ҳама ҷо ва ин як нохушӣ хабар гӯем мешавадам ки Жириновский ҳоло ба мо ба вуруди Тоҷикистон ба Ӯзбекистон ба тамоми СНГ гуфтааст. ҳоло инҷа роҳбари ҳизби либерал мебошад ӯ Владимир Жириновский дар пасманзари хуруҷи маризи сирояти коронавирус ба ҳукумати кишвараш дирӯз пешниҳод намуд ки вуруди муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи марказӣ, яъне СНГ, тамоми Средняя Азия ҷилавгирӣ намоянд. Ба изҳори вай чунин табдил барои ҳифзи ҷойҳои корӣ барои шаҳрвандони бумӣ кӯмак мекунад. Русияро шумораи зиёди муҳоҷирони меҳнатӣ тарк карданд. мо бояд омадани онҳоро маҳдуд кунем. ҳоло сафи бекорон аз ҳисоби шаҳрвандони бумӣ афзоиш хоҳад ёфт. аз ин рӯ бояд нахуст шаҳрвандони худро бо ҷойи кор таъмин кунем, афзудааст Жириновский. пешниҳоди Владимир Жириновский дар ҳоле садо медиҳад ки қаблан ҳукумати Русия аз талаботи зиёд ба муҳоҷирони корӣ дар замони пандемия ва ҳатто баъди он хабар дода буд. аз ҷумла муовинони сарвазири Русия Марат Ҳуснуллин қайд карда буд ки аз аксарияти коргарони сохтмонҳои муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ ташкил медиҳад, яъне Тоҷикистон ва Средняя Азия мегӯяд. Русия эълон ба онҳо зиёд ниёз дорад. ба маълумоти ӯ дар соҳаҳои гуногуни сохтмонӣ дар Федератсияи Русия дасти кам 8 миллион коргар фаъолият мекунанд, ки аз ин миёни 2 миллиони онро маҳз муҳоҷирон ташкил медиҳанд. яъне 2 миллион муҳоҷироне ки кор мекунанд дар стройкаҳои дар ҳама объектҳо. дӯстони азиз, Жириновский чӣ гуфт? шумо чӣ мегӯед дар ин бобат? чӣ фикр доред шумо? оё рафтан лозим аст ҳозир Тоҷикистон? агар Тоҷикистон рафтед ҳозир баргашта наметавонед. инро фаҳмед. ҳатман нависед.